салом алейкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаен, хубаен, саломатиётон хубае, настренотон созае. Ина имрӯз барои шуморо бо як навораки пачкаи дига тайёр кардем. Яки бисёр видеои хубаи заминҳои арзон рӯй кардагиам бардуро, заминҳои бепул бигем мешава, хонаҳои заминӣ ҳастае ва квартираҳои арзон. хулоса бардуро касе ки пул дорен ай ҳамин видео ягон заминаи хонае квартира мехаренда, беҳтарин омадагиай марҳамат тамошо кунен ва аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. ва бародарҷоно, касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорен, метавонен ки нами рақамҳои десен дар имо WhatsApp шурӯъ кунен. мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем. ва дастгиритон хеле асистагӣ амуя доналай ки бепула бародарҷоно биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азизам, 1000 рубл баробар ба 149 сомониву 10 дирам. бисёри вақт бардуро менависанд ки курсам гап зад, ба ҳамин хотир бардуро хай курсам гап занем, бо бисёр хай намедонен, хеле хирсанд мешен мумкин. бардораи ҷон ака эълона сар кардем, бо диққат хишрӯ акак мара гӯш кунен. Бо диққат бардуро ҳамин 10 минут гӯш кунен, хишрӯи бад омадаги ҳамин видео. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, ай бозори Корвон то хонара 9 километр дуртар будай. 2 сотиқ замин да бардуро 3 дар хонаи фасон кардагӣ, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. хонаҳо бардуро ремонт кардагӣ мега, гирдиш маҳкам, дар трезош часпондагӣ. фақат сума мети умедрои зиндагӣ кардан мегири бардуро. ову свечам ҳастай. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 145 000 сомонӣ мега. хулоса бардуро бепулае 972 000 рубл мешида. ина бардуро бо русишам гап мезанам, дар кор шава долларшам гап мезанам. 12 800 доллар ай бардуро. занг бизанен, ҳози бихаренаш бешухӣ. дӯстони азиз, бисёр нависабден ки ай шаҳри ваҳдат ягон квартираи арзон биё, бардуро ина як квартираи бепула бардуро биқапем бешухӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, тарафи Темурмалик 8. яххонага дар 3 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. ремонтиш миёнае бардуро ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, кресла ва баъзе чизҳоша бардуро дар хона мемондай. пеш хонада мактаб, садиқ, магазино ҳастанд. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 150 000 сомонӣ мега. қариб бардуро 1 миллион рубл мешава. марҳамат, на касе ки пул дорен бардуро квартирара бихарен, арзонае дар шаҳри ваҳдат. ина русиву долларш бардуро хай бо гуфтам, ина долларшам 13200 доллар. дар кор шава бардуро ҳамаша мегем. шумо фақат сухан кунен, ҳамун дастгирӣ мора фаромӯш накунед. дӯстони азиз, аки имрӯз настрене дорем, кам-кам қатитон шӯхӣ карда гап мезанем, бигенагенака. дӯстони азиз, хишрӯ гӯш кунен. замини арзон, замини бепул. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи Бустон. 40 сотиқ замин дора бардуро, 10 метр дуртараш ову свет ҳаст. 40 сотиқ замин бардуро, ҳуҷҷатош 100%, ҷош ҳамворай барои хона кардан. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 53 000 сомонӣ мега. 355 000 рубл мешидай. хулоса хай бардуро бепулая 40 сотиқ замин 53 000 сомон. бовар кунен, касе ки сум дора ҳози бихаренаш. ҳамин хидам пул медоштам, ҳози мехаридамаш. бовар кун, нархи хубае. номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. имо WhatsApp дора, далиш чақчақа қатъи ин бародар бикунен. дӯстони азиз, дар ин видео квартираҳои бепулам ҳастай, барои ҳамун то охирша тамошо кунен. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар сентри районае бардуро, дар ҳамин сентри ноҳияи Вахш. карочи 4 сотиқ заминда як дар хонаи калони фасон дора, ремонташ евроремонт кардагиай. ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, оғил сарай бардуро, аловхона, баня, ҳоҷатхона доштай. хулоса ҳама чира доштай. евроремонт, як хонаи калон, 4 сотиқ замин. нархиш 200 000 сомонӣ мега. бешухӣ меарзад дар сентри, мисол ҳамин ноҳияи Вахшай, дар районаш. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай, имо WhatsApp ҳам дора. ҷои создай бешухӣ. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Девдор. ай бозор бардурои аз 100 метр дуртарай, пеши ҳамин раҳи Кӯлоб Ховалинг будай.
15 сотиқ заминда ана фундаменти 4 дархона, кухни, ванна, туалетиш рехтагияй. Оу свет ҳаст, ҳуҷҷатор 100%, гирди замин маҳкам, қариби заминда мактабам ҳастай, ҷои создай. Нарша бардро ва хоҳарои азиз 35 000 сомонӣ мега. бовар ки беплаи 15 сотиқ замин 35 000 сомон дар ноҳияи Балҷувон хулоса 234 000 рубл мешидай, $3000. номерои телефонаш аст, имо ватсап ҳамаи чира дора, занг бизанед. бардорои азиз, лайкҳоро биҷихен, касе меҳмонен подписатсия кунен, агар битонен ҳамин видеоро дар имо дига сайтҳоятон падилитсия кунен. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, совхози Гисариш навистагияй. 8 сотиқ заминда ду дархона қатъи кайлдориш. ремонтиш миёна ову свет ҳаст, ҳуҷҷатор 100%, гирди хона бардоро маҳкамай, дарвозаи калони хушрӯ часпондагиан оз дарвозаша мебинед. плюс 12 сотиқ замини президентӣ дорам бардоро. нархиш бо маслиҳатай, урусӣ қатъи бигемиш дагава бардори на касе англисиро мефаҳма, англисишам навистагим хулоса дар бар экране. бардоро фақат ҳам дастгирия фаромӯш накунен, хай на нархш бо маслиҳат бидай. хай мара гуфтагӣ нест нархи ҳамин хонара, бардоро занг мезанед, мепурсен ки нархи чанде. бардорои азизам, монда набошен. бисёре вақт менависен ки шаҳри ваҳдат ягон хонаи фасон биё, бардорои на як хонаи беҳтаринае. бовар ки касе ки сум дорем бихарен ша. хонаи фушӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи ҷавонон. 6 сотиқ заминда 6 дар хонаи фасон кардагия бардоро ва як веранти дига ҳам дора. ремонтиш миёнаи ову свет ҳаст, ҳуҷҷатор 100%, гирди хона бардоро маҳкамай, нархша 270 000 сомонӣ мега. 1 810 000 рубл мештай бардоро. хонаи фасонай чӣ хеле гуфтам бардоро, 6 сотиқ замин, 6 дар хонаи калони хушрӯ, нархиш 270 000 сомон. касе харидори аниқен, арзон мешава. номерои Тоҷикистон ҳам астай, номерои Россия ҳам астай бардоро. маълумоти бештара занг бизанед, хонаи беҳтарина бихарен. бардорои азиз, аз куҷое ки хона, замин, квартира дар курай, дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. лайкҳоро аётон набароварда бошен. бо квартира фушӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрае. домои пешинаи хона ремонт кардагӣ буда. соҳиби квартира мега ки хона дар повороти Ленинград, дар доми 5 этажа, и хона дар 4 этаж қарор доштай, дар лави роҳ будай. садик, мактаб, ана поликлиника наздик будай, бозорчаам бардоро наздик будай, дар қарибиш будай. хулоса нархша 180 000 сомонӣ мега, 1 200 000 рубл мештай бардоро. занг бизанед. бардорои азиз, комментарияро аҳамият метем, баъд меган ки шаҳри Душанбе квартира бисёртар монем. бардорои на як квартираи арзони дига, касе ки сум дорем бардоро бихарен, ша бидроен зиндаги кардаам бигирен. квартира фушӣ бардоро чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, райони Фирдавсӣ. домои пешинаи хона ремонт доштае. дом тайёрае бардоро, техпаспорт дора, пеши бозорча, мактаб, ана поликлиника ҳам наздик будай. хулоса бардороишам нархша 175 000 сомонӣ мега бардоро, 1 173 000 рубл мешава, $15500 мешава бардоро. харидоро занг бизанед. бардори Хуҷандӣ комментарияро хондам дар видеои пешина, гуфта буд ки шаҳри Хуҷанд квартира бо арзон биё. бардори на квартираи фасон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 25 квадратни метрае. домои пешинаи хона ремонт доштае. соҳиби квартира мега ки срочно як хонагаи фурӯшӣ, ана ремонт кардагия бардоро, мебелша мисол бидай, удобствашам аз 100% в центри город навистагия бардоро, пишти кинотеатр да шаҳри Хуҷанд. нархиш 180 000 сомоние бардоро, 1 200 000 рубл мешидай, $15900 мешидай бардоро. марҳамат, касе харидори номерои Тоҷикистонай занг бизанед.
бардори азиз монда набошем бо як бор дигава мегзарем ба квартираи навбатӣ. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. Духонага дар шашум этаж қарор дорад 44 квадратни метрай. Дом бардору навастройкаи хонара нами навакак ремонт кардагӣ бидиҳанд. соҳиби квартира мега ки нашод нархиш муомила дора. хона дар назди ана гимназияи Аминҷон тарафи нихӣ бардору касае қирғанен нархша 175 000 сомонӣ мега. духонага бовар кунен 100 воиз меарза. занг бизанен ай номи канали савдутиҷӣ саломаш барасонен айн бародара. бардори азиз мегзарем ба 12 элони имрӯза. тамошо кардесен охӣ. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб. сехонага дар 4 этаж қарор дорад 70 квадратни метрай. райони Шоҳин 10 микрорайон бардору. домои пешинаи хона ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира бардору маълумот бисёр додагӣ нест, фақат навистагие ки кирпишни. ба фикрам ки ҳами дом хай кирпишни будай. сехонага нархиш 220 000 сомонӣ арзон мекуна. 1 миллион 475 000 рубл мешава бардору 19 400 доллар мешидай. харидоро занг бизанен номрои Тоҷикистонай. бардори азизам мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. яды ба фикрам як рӯз ё ду рӯз буд бардору хай маза кам тарак набуд чи хел ба сар дар кадеса айси бовар ки хай хиши мисол монтаж кунӣ тав намета. хай имрӯз бардору кам тарак мисол настроени соз буд кам кам қати шумо шӯхӣ кардам гап задем бардору. ва чӣ гуфтаниём касе то охири видеора қатима тамошо кард дар комментяра бардаҷоно рақами 5 бинависен ё бинависен ки беҳтарин видео. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чахчах кардаву тамошо кардем. ва бардаҷоно раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментяра фикрҳои беҳтаринтона менависен. дӯстони азиз ва як чи дигар да ёдам зад. агар лайк ҷиқидагӣ бошен касе меҳмонен подписатсия кунен. агар битонен ҳамин видеора дар имо ватсап чи сайте дорем бардору поделитсия кунен. хуб хайнам хеле буд бардору видеои имрӯза. ана чанд хона замин квартира роӣ кардан ман ҳаракат кардам ки барои шуморо монтаж карда тайёр карда гап занам. дӯстони азиз хуб то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. хайр.